ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ бародаро, апа ва хоҳарон, ҳар он нафаре ки дар Москва ҳастад, бояд мо пеш аз ҳама ку хуб нияти хуб дошта бошем. Як пешавии як нафарда бояд хирсанд бишавем. Мусалмон дегар бародари мусалмон. Имрӯз алҳамдулиллоҳ омаду ҳамиҷа як адрес додам Старолучанская 64А. Лави мукадда будай, инами Новая Рига ку, ина лави мукад қати. Омадум бародармон боварка дидум магазинша, гуфт ки хай бидро як пиёлак чой бинӯшем. Инҷа магазини ҳалол доштаем, мясной. Ина ҳол мерем иншаалло нишон метиҳем тона, худо хоҳа. Ина магазинша нигаҳ ки контейнерро задагӣ магазини худшак шуда, хуш ба ҳолош. Ҳар як бародари тоҷик ку пешавӣ мекунад, ин ифтихори мояй, фахри мояй. Бародари мо ки пешавӣ кард, ва як бародари тоҷики дигар ёрдам мекунад. Ба ин хотир шумо да тавсия метиҳем. Инҷа ҳозир медроем ҳамаша нишон метиҳем чӣ дора. Гӯшт дора, продукта дора, ҳамаи чиз. Наздикиҳо ина гуфтум ку метро молодёжная, Строгино, бо метро Креатская. Ина ми наздики дай. Лави мукадда чихеле ки шумо мебинед, ина исм мукадда нишонте, ина мукад, ина ин боша Новая Рига. Алҳамдулиллоҳ ку агар ки шумо мехоҳед ки масалан дар хонаи содагӣ вақтат неста, фақат занг мезанед дар номерош, меги ака 4 кило гӯшт, хай биё бидурем бо нишон тиём. Продуктата мегири, иншааллоҳ заказ мекунӣ, то хонатам мебара. Ина бисмиллаҳир роҳмонир роҳим. Ина нигаҳ ки пеш аз ҳама нигаҳ ки овҳои ватанӣ, арсикола. Ира фақат дар Душанбе дар Тоҷикистон мехӯрем. Ина овҳои ватанӣ ҳар намуд ҳаст алҳамдулиллоҳ. Ва чихеле ки мебинед ина инҷа бародармо кор кеста, ина нигаҳ ки гӯштой ҳалол. Ина агар мехоҳед ки фарш бикунен, фарш мекунад, ина бародарро нигаҳ кунед. ҳам фарш кардеста, ҳам гӯшта майда кардеста, аппарат қати мегирам мебарам, иншааллоҳ ки заказ шудагӣ дастафка мебарам метиҳам. Шумо ҳам метавонед ба аду муроҷиат кунед. Ҳар намуда гӯшт ҳаст. Гӯштои индука диден ина? Гӯштои мурғ, гӯштои гӯспанд, гӯштои гов. Ина бародарам кор кардеста, хуш ба ҳолот. Бародари тоҷик хидмат. Ин колбасаҳо доранд. Хулас чӣ гапай? Хулас ҳамие ки вақте ки шумо кор мекунед, вақту тангтарай, дар номеро ҳамин наздикиҳо да занг мезанед. Красногорск, ина Нахабино, бо ина Барвиха, бо Горки 10, Горки 2. шумо агар ҳамин наздикиҳо да бошед, метавонед ки ба ҳазор занг бизанед. Иншааллоҳ бародар ма бигӯем ки мо да 4 кило гӯшт, 2 кило писта, мисоли гап сабзӣ, анор чизе ки мехоҳед шумо иншааллоҳ занг бизанед, бо нархи дастрас шумо доставка мекунад. Мебарад дар пеши хонатон занг мезанад, пеш падестон дастондан метиҳад. Форатон ягон қурутои очагӣ дар ғарибӣ бихӯред ку, мегӯем ки акай бобои оҷи айнаи чакҳо даду тароӣ ку, бигирем як қуруто кунем иншааллоҳ бихӯрем. Ина чакҳои амал алҳамдулиллоҳ ҳастанд, инҷа қаймоқ ҳастанд, сметана ҳастанд. Ба ин хотир алҳамдулиллоҳ ина бо мерем ки инҷа бисёри аз чизҳои мо аз ҳамин бародар ман дидестам, ана истеҳсоли ватания ина. Инҷа бо мехоҳад ки масалан шумо себои ҳархела дошта, инҷа складаби тамоми намуд биринҷу, ина наску, шакару, дигару, орду, хулос ки тамоми намуди маҳсулотҳои хӯрокворӣ. Ина бародаро чихеле ки диден, магазин дар лави мукадда. Нигаҳ ки мясной навистагиай, инҷа да чойхонаи ҳаёт навистагиай, ина инҷа шта бошам мойка. Агар таксисто бошам бародарои тоҷики хидмат метавонанд ки инҷа биён мошинашона парковка бикунанд ва инҷа мойка бикунанд, ина ягон продукт ки ҳалол ай бародари тоҷики хидмат бигиранд. Худо хоста боша, агар гӯшна бошанд, ина инҷа чойхона ай бо. Вақтмон намераса ба як кор кардан, ба як ҷо рафтан, як кор кардан. Фақат шумо дар хонаи содагӣ занг мезанӣ, пага мегӣ ма дарам хем спискара мепартоӣ, иншааллоҳ бародари тоҷик бон, ай ангур мехоҳӣ, ай хурмо мехоҳӣ, ай мандарин мехоҳӣ, тамоми чизе ки сабзӣ, пиёз, ҳамаша муҳайё мекунад, бароитон мебарад, пеш хонатам мемонад. Ина бо чӣ мехоҳем? Мисол барои пешравии як бародармон иншааллоҳ ки шумо навора падилица кунед, ҳар он нафарҳое ки дар ҳамин наздикиҳо ҳастанд, Красногорск ҳастанд, Горки 10, Горки 2, Барвихада ҳастанд, метавонанд ки доставка бикунанд то дари хонашона. Дар амони худо бошен, видеоро дастгирӣ бикунед. Мо ҳам омадем ки як ҳамин бародармон ки мисол магазин ки шуда, як дуош битему, як пешравиша бихоҳему, як навор бикунем ки то чӣ, то ҳамин пешравӣ кунад бародари мо. Бародари мо чихеле ки дар берун гуфтум, пешравии бародари мо пешравии мояй, пешравии шумо пешравии мояй, пешравии мо пешравии шумояй. Яъне бояд мо сарҷам бошем, бояд як дил бошем, як даст бошем ки ба ин хотир видеоро то охира тамошо кардем. Ташаккури зиёд, дастгириро фаромӯш накунед, падилица кунед. Ҳар он нафарҳое ки дар ҳамин гирду гӯша ҳастанд, иншааллоҳ ки ин наворро бибинанд, дар рақамҳо муроҷиат бикунанд ва чӣ кор кунанд? Заказ бикунанд. Иншааллоҳ ки бародармон бо нархи дастрас бурда шуморо доставка мекунад. Худоёро мададгор то.